салом дӯстон, айни замон дар шоҳроҳи Душанбе ваҳдат қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе, аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи шаҳри Ваҳдат ва хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, деҳаи роҳатӣ. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед ҳама раҳо то хонаи асфалт кардагӣ ва ман ҳамин гардиши хонаи имрӯза. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ, чӣ хеле ки мебинед дӯстони гиромӣ, дар назди ду раҳа ҷойгир аст ва тамошобинони азиз, дар ман ҳамин минтақа дар рӯ ба рӯи ҳавлӣ бояд сохтмони мактаб сар шавад дӯстони азиз. Аз рӯи нақша дар ин ҷо мактаб мешавад. Марҳамат, ворид мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ, чӣ хеле ки мебинед, заминаш 4 кунҷа ҳаст. Дар умум иборат аз 5 сотиқ замин ва 4 дар хона мебошад дӯстони азиз. Бо ғишти пухта сохта шудааст, ҳамаш монолит кардаги тамошобинони гиромӣ, расшуди 2 этажа гирифтагиам дӯстони азиз. Барои ҳамин метавонем ҳавлиро харидорӣ карда ба ҳазур боз як ошёнаи дигаам бардорем, чунки расшуди 2 этажа гирифтагиай 1,5 ғишт чиндаги дӯстони азиз. Дар қафошам ҷои холӣ ҳаст ва чӣ хеле ки мебинед, худи ҳавлиам ҷои холӣ зиёд дорад. Ба ҳазур метавонед ё ин ки дар ин ҷо ягон бинои иловагӣ бардорен, ё ин ки дар ин тараф метавонед ба ҳазур ягон бинои иловагӣ бардорен дӯстони азиз. Дар наздикии хона мактаб аст, якчандта масҷид аст дӯстони азиз, мағозаҳоям ҳаст. Баъд аз он аз рӯи нақша дар оянда бояд дар ҳамин рӯпарӯи ҳавлӣ, дар ҳамин минтақа дӯстони азиз сохтмони мактаб бояд сар шавад. Дар ин ҷо бояд мактаб шавад тамошобинони гиромӣ. Бо барқ ва об таъмин аст. Барқ марҳамат дӯстони азиз, намехе ба ҳазур сима мегузаронед. Оба аллакай пайваст кардагиам дӯстони азиз. Обаш доимӣ мебошад. Набормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат шуруъ мекунем аз даруни бино. Даруни бино дӯстони азиз, дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, даромадгоҳ, роҳрав, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, боз чорум ҳуҷра ҳаст. Дараш алоҳида аз берун мебошад. Марҳамат, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, чӣ хеле ки мебинед, ҳама хона бо ғишти пухта сохта шудааст. Ин бошад дуюм ҳуҷра. Дар қафои бино чӣ хеле ки гуфтед, боз ҷои холӣ ҳаст дӯстони азиз. 1,5 ғишт чиндагиам. ин бошад охирон, яъне чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. Дар ин ҷо дӯстони азиз, боз чӣ хеле ки мебинед, ҷои холӣ ҳаст. Метавонед ҷои мошинмонӣ кунед. Манохи ба ҳазур дар ин ҷо мошинтона монед гараж кунед. Ва боз дар қафои биноам хеле ҷойҳои холӣ зиёд мебошад. Ҳама ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ ҳаст. Нархаш 650 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидарҳои аниқ савдо мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.